ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиста кунем. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст бародарон қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Шаҳбор гуфтага аст соҳибшон. 8 шотиқ замин астае, ки 3 дар хона кардага астае, якта калидор долоне, ки верандашкати ошхона байнашам ҳастае. дӯстони азиз, хона коробка аст, баъзе сохтмони дурунош нопурра, ки рангу бо ҳама хел корош мондага аст. бухахтон мегиред мумкин ки дар трезам дошта боша, яъне ки срочна обсвет главни ҳаста мега соҳибшон, ҷои соза мега одамо полни худ зиндагӣ дорам. бо нархи арзон мега мефурӯшам, срочна сум дар кораи 90 000 сомона дӯстон. боз муомила дорад. дута рақамошон аст, ҳардушон кор мекунанд. кадомтон ки харидари аниқ бошен, яъне ки харидор бошен, метавонед ки дар рақамошон тамос гирифта бештар маълумота аз сумашоги 90 000 сомон арзон аст. хоб, шумо агарам хали хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мошин, ягон чи барои реклама дошта бошед, мағоза, метавонед ки маълумоти пурраша, қатъи суратош дар номерои имо ба саб роя кунед. мо фурӯшда рекламада мемонем дар видеои оянда. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт дар райони Зарафшон гуфтага аст. хай аниқтар маълумот шавед. доми бек сабура мега пеши больницаи инфексиони бародарон азиз срочна мефурӯша мега. як хонагах квартирае, ки нек духонагаш кадаги мега дар шашум ошуна қарор дорад. 41 квадрати метрае, ки обсет гузарондагӣ аст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни, яъне ки ҳаст дӯстон, ки термис ҳам дорад. лифтш мега кор мекунад. доми 20 ошуна мега дар шашумаш қарор дорад. ремонти хона полни худ омода аст. одамо уже зиндагӣ доранд. бо нархи 230 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд савдо ва муомила мекунем. кадоме ки мехарад биёд квартира аз пеш бинад. боз савдо дар шашум ошуна лифтшам кор мекунад. хоб, марҳамат дӯстони азиз, метавонед ки дигар маълумотро аз рақамошон гиред. аз шумо хоҳиш ки дастгирӣ карданам фаромӯш накунем. як дона лайки бепула мемонен ва имконият бошад амин навори моро силкаша дар ватсап имотон падлиса кунем. чӣ хона ки ба шумо лозим аст нависед, албатта мо ёфтем, пешкаш мо мекунем дар видеои оянда. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст бародарон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар назди заводи сол гуфтага аст бародарон. ҳамин хел маълумот аст, яъне ки заводи намак мешавад, сол гуфтага аст, ҳамин хел маълумот аст. аз бозори Ёвон мега то ҳамин замина мега 6 километр роҳ аст. обшим дӯстон 7 сотиқ замин аст, ки хонаҳошон уже нимкола, фундаментош, деворошам бардоштагӣ ҳаст. хоб, хай чӣ хел десен обсветам дорад мега, срочна мефурӯша мега бо нархи 68 000 сомонӣ. вариантҳои алишиам аст мега, ба мошинам алиш мекунем мега. кадоме ки мехарам мега дар ватсап нависед, ки занг зан, агар ки номерошон кор накунад, дар ин номер мега ватсап имо дорем. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%, яъне ки замина ватсап имошон кор мекунад, ҳуҷҷатошо 100% сертификат ҳамаш қоидавӣ. хоб, чӣ хел десен дар соати хария хона дӯстон, марҳамат хай бештар маълумотша аз рақамошон гирен. срочна мега боз савдо мешавад, вариантҳои алиши дорад. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт дар наздикии аэропорти Кӯна гуфтага аст бародарон. дигар маълумотша аз худашон мегиред. кӯчаи Мастагулова гуфтага аст, ҳамин хел маълумот аст. духонага квартира бародарон дар якум ошуна қарор дорад. 38 квадрати метрае, ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термикс дорад. хоб, трезаҳои пластикӣ мега часпондага аст. падвалро бо қатиш мега қайдга агарочаам дорад дӯстон, ки дар якум ошуна доми кирпичина. бо нархи 300 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мега савдо ва муомила мекунем. духонага квартира 38 квадрат, якум ошуна, падвал, агарот, балкон ҳамаш ҳаст.
наздики аэропорти Кона гуфтага аст соҳибшон. ба кадоми шумо ки ягон маълумотш фаҳмо набошад марҳамат тамос гирем, бештар маълумотша гирем. Аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед. Монен шумо агар хали чизои реклама дошта бошед барои фурӯхтан метавонед ки суратҳои оригиналша қатъи ва маълумотҳои пурраш дар номери имейл ватсап гурекунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада эълонда яъне мемонем. замини фурӯшии назди ҳавлигӣ Астарбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар райони яъне деҳаи Пахтакор гуфтага аст соҳибшон. дар куҷои Душанбе аст азиз, яъне ки аниқтарша хайхутон занг зада мегирем. обшим 4,7 сотиқ замин мега қариб яъне ки 5 сотиқ мешавад. 14 хона мега фундаментош рехтага аст. замини обия мега ҷои беҳтарин. техпаспорт ҳуҷҷатҳои замин мега 100% водопроводи обам дорад. фундаментҳои 14 хона қатъи кохони барни ҳам хел чизош рехтагӣ тайёр аст. бо нархи 248 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд савдо мекунем. инаҷа бо хонам дорад ки хонаша гуфтагӣ нест, ишам қатъи ҳисоб аст нест. бардорон бо хайхтон анехада фақат соҳибшон замин гуфтага аст қатъи фундаментҳо мумкин истнуш яъне ки замини худшон боша. хай бо худтон анехада мегирем. савдо ҳам мешава мега фақат одамони харидор шаҳри Душанбе, яъне ки деҳаи яъне райони Пахтакор. бештар маълумотша аз рақамҳои пойбанда метавонед занг зада гирем. квартираи фурӯшии навбатии Астарбадрон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки шаҳри Қурғонтепа, рӯпарӯи центра гуфтага аст, рӯпарӯи театр. каме хел маълумот аст пеши театри навда. хай бо анихада мегирем. якхонага квартира дӯстони азиз дар дуюм ошӯна қарор дорад. 28 квадрати метр ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамин хел чизо ҳаста ки дуюм ошӯна. ремонти хона ремонти средния, яъне ки хай ремонт кардага аст. наву ремонтҳои замонавӣ нест, ремонтҳои средни миёна бардони азиз бо худтон анихада мегиред. нархаш арзона мега срочно мефурӯшад бо нархи 170 000 сомонӣ. муомила ва дигараш дар назди квартира дӯстонат ба телефон савдо намешавад. хай бо худтон анихада мегиред срочно мега сум дар кор ҷош ҷои нағза мега соҳибшон шаҳри Бухтар 170 000 сомонӣ. аз шумо хоҳиш ки нами меҳнатҳои ки барои шумо мекунем лайктон намонед, дареқ надорем ва имконият дошта бошед силкаи навори моро дар ватсап имото подписа кунед. кадомито ки обуна шавем подписа кунед. раҳмат барои дастгириётон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ Астарбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст. баъдаи мост, яъне ки пеши корвон баъдаи мост мега ҳамин хона қарор дорад. обшим 3 сотиқ замин аст ки 14 хона кардагӣ тайёр. якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона ҳамаш аст. рӯи ҳавлиш полни ход, стяжка, гирди хона маҳкам, даврӯза, об свет мегӯяд пасияни ҳаст. оби шаҳрӣ ва свет дорад. ҳамаи шароитош муҳайё аст. дӯстони азиз ки срочно мефурӯша мекард бо нархи 350 000 сомонӣ. боз муомила ва савдо ҳам мешавад дар назди ҳамин хона гуфтага аст соҳибшон. фақат барои одамони харидор биён аз пеш бинед. ҳамаи шароитҳои хона мегӯяд муҳайё аст. термиксам дорад. марҳамат кадомтон намехи хонаи тайёр намехи нархуд агар мехарен аз наздикои корвон марҳамат дига маълумотша аз рақамошон гирен. чӣ хеле ки дӯстон аст бо такрор нашавад бо чанд бори дига дастгириятона фаромӯш накунед. лайк ва обунашонро тамоша кунед. квартираи фурӯшии навбатии Астарбадрон инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразем гуфтага аст. тарафҳои Гипразем даромади Чимтепа, яъне ки пеши мошинбозири пешина мешавад Гипразем, яъне ки даромади Чимтепа, райони Фирдавсӣ. якхонага квартира Астарбадрон дар сеюм ошӯна қарор дорад. 30 квадрати метр. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, ремонти замонавӣ. ремонташ 100% мега медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. бо нархи 192 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд муомила мекунем бисёри бад не камтар дига. савдои якхонага квартираи 30 квадрати метр аст. ба кадоми шумо дӯстон агар маълумотш ки фаҳмо набошад марҳамат муроҷиат кунем. бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. фақат одамони харидор мега ҳакам мега коргар буда бисёри бад мега занг аз шумо хоҳиш дорам, яъне ки одамои конкретна ҳамин хел квартира хай бошанд аз телесинои Гипразем дар бардони азиз беҳуда мегӯяд занг назананд. бисёри бад гавр мест. марҳамат одамони квартира харо метавонед ки маълумоти бештарша гирем.
хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст бардорон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар Ленинский район гуфтагӣ аст, яъне ки павлоти Ленинград ҳамин маълумот аст. обшуми 3 сотиқ замин аст ки 5 дар хона кардагӣ тайёр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш аст. ремонт мега кадагия даруни хонаҳо мега мебелам қатишон аст, яъне ки чизои мебелаш кадишон аст хай бо ҳисоб мекунам. гирди хона полни худ маҳкама мега 3 сотиқа 5 дар хона дорад, обсвет ҳаст. хоб хай дигар маълумоти пурраша дӯстони азиз ки аз худашон мегирен бо нархи 185 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад арзон ва муомилаи хуб мекунем, срочно мега фақат барои одамони харидор. бештар маълумоти пурраша метавонед ки аз ҳамин рақамҳо гиред. хона дар мисол ноҳияи рӯдакӣ аст, Ленинский районда. маълумоти пурраша амин аст ки павлоти Ленинград гуфтагӣ аст, пеши духтури Курма мехир маълумот аст. марамат бо занг занед. квартираи фурӯши навбатӣ аст бардорон қарор дорад дар шаҳри Хоҷанди Бостонӣ дар 31 микрорайон гуфтагӣ аст соҳибшон. духонага квартира аст бардорон дар дуюм ошӯна қарор дорад 52 квадрати метр аст ки хона мега нав ремонти нав кардагӣ аст, яъне ки ремонти нав замонавӣ, яъне ки лаби роҳ да мега ориентир омид 31 микрорайон бардорон азиз. қайбо дигар маълумотшо мегирен. хона ҳамаи шароитош муҳайё аст ки ошхона, баня, кухниш, термос, кондитсионер ҳамаш аст. ремонти нав, парда часпондагӣ бо нархи 290 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад савдо ва муомила мекунем. хонаҳо мегад даруншо калон 52 квадрате ки духонага квартира. барои одамони харидор мегад бо савдо ва муомила мекунем. аз шумо хоҳиш дорам ки одамони харидор занг зананд. марамат рақамҳо шумондагӣ аст, метавонед ки муроҷиат карда бештар маълумотро гиред. лайка фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аст бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои ҷангалак гуфтагӣ аст, кӯчаи ҷангалак, яъне ки канечкаи маршруткаи 26 ҳамин хеле маълумот аст. пушти аквапарк гуфтагӣ аст бардорон маршруткаи 24, яъне ки 26-27 ҳамон тарафҳо мерафтиянд. хона временка дӯстон аст ки хай ҳамшун замин ҳисоб мехӯрад. 6 сотиқ замин аст ки ду дар хона дорад ки обсвет дорад, ошхона, қати ванияш временка ҳаст бардорон. ду дар хона 6 сотиқ замин ҳамчун заминам фурӯхта мешавад. мисол хонааш хай временка бо нархи 70 000 сомонӣ гуфтагӣ аст соҳибшо. бо хайхтон занг зада аниқ қадам мегирем, беҳуда мегад занг назананд. яъне ки дӯстоне ки аз шаҳри Душанбе ҳамхели хонаҳои арзон суроғ кардам, марамат метавонед ки ба вариантҳои шумо агар мувофиқ бошад бештар маълумотро аз соҳибашон як бор дига аниқ када гиред. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст соҳибшон, назди бозори Ховарон, яъне ки ҷойгир аст дар вастошини Халма. аниқтар маълумоташ. обшумега 4 сотиқ замин аст ки як дар хона андохтагӣ аст, тайёр аст барои временка, ошхона, баняш ҳам аст. дарахтони мевадиҳанда дорад, оби свет ҳам аст дӯстони азиз, яъне ки вастошини Халма мегад 3 квартал. об свет мега ҳамаш қоидави аст. бозори Ховарон мега хело наздика хонаи временка барои зиндагӣ дорад. бо нархи 185 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад муомила ва савдо мекунем, кадоме ки харидори аниқ бошад, яъне савдо дорад срочнай, боз муомила мекунем. мега ҳамаш сатфои 4 сотиқ замина метавонед ки бо қаттиш ҳаминҷода хона карда дигирем. ҳамаш дарахтони мевадиҳанда ҳамаш қоидави аст. марамат муроҷиат кунем бардорон. хоб шумо агар ҳамхели хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, мағоза, техника, ягон гов мол чизе ки барои фурӯхтан дошта бошем бардорон, метавонед ки маълумотҳои пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номери имо ватсап рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯш реклама мемонем. ин буд 12 хонаи фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.